иқдоми ҷадид аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин, нархҳои дастрас бо сифати баланд. Шумо метавонед ба тариқи кредит ҳатто аз давлатҳои ҳамсоя низ бо воситаи пиаркортҳо таҷҳизоти техникиро харидорӣ намоед. Аз манзили зисти худ набаромада, занг зада фармоиш диҳед ва молу маҳсулот ройгон ба манзили шумо рафта мерасад. Суроғаи мо шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Озодӣ 46А, мағозаи молҳои техникии беҳтарин. Тамос 92 703 77 70. бинандаҳои азиз салом. шарҳи муҳимтарин хабару ҷиноятҳоеро ки аз тарафи кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар ҳафтаи сипари гашта ошкору ба қайд гирифта шуданд, тариқи телевизиони Тоҷикистон пешкаши шумо менамоем. бо шумо ҳастам Морухсор Таваллузода. маводи мухаддир дар баробари таъсири зишт доштан ба саломатии ҷомеа ҳамзамон сарчашмаи содиршавии вазнинтарин ҷиноятҳо мебошад. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки гурӯҳҳои террористӣ, экстремистӣ ва муташаккилу мусаллаҳ аз ҳисоби фурӯши ғайриқонунии он маблағгузорӣ карда мешаванд. дар натиҷаи як амалиёти бобарор аз ҷониби кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе як гурӯҳи нашъаҷалоб дастгир ва аз онҳо 25 килограмм воситаи нашъадори навъи ҳашиш дарёфт ва мусодира карда шуд. муомилоти ғайриқонунӣ воситаи нашъадор сарчашмаи маблағгузории ҳама гуна гурӯҳҳои ҷинояткор ба шумор рафта, хатари ҷиддие ба амнияту субот ва солимии ҷомеа дорад. кормандони мақомоти милитсияи пойтахт пайваста ҷиҳати ошкор ва дастгир намудани гурӯҳҳои нашъаҷалоб тамоми чораҳои заруриро амалӣ месозанд. аз ҷумла дар натиҷаи як қатор коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ як гурӯҳи қочоқчиёни воситаи нашъадор иборат аз 5 нафар дастгир карда шуданд, ки ҳамаи онҳо ба таври занҷиравӣ ба ҳам пайваст гардида воситаҳои нашъадорро яке аз дигаре қабул намудааст. дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ нахуст ҳамчун гумонбар Шаҳрванд Абдуллоев Зокир Рустамович санаи таваллудаш 1966 сокини шаҳри Ҳисор дастгир карда шуд. зимни кофтикови шахсӣ аз номбурда дар умум зиёда аз 2 килограмм воситаҳои нашъадори навъи ҳашиш дарёфту мусодира гардид. зимни тафтишот муайян карда шуд, ки номбурда воситаҳои нашъадорро аз Шаҳрванд Саидов Ҷонибек соли таваллудаш 1968 сокини шаҳри Душанбе дастрас намудааст. ман аз Саидов Ҷонибек ва нархи 51,003 килограмм ҳашиш ба даст овардам. аз он 182 граммашро кормандони милитсия дастгир карда гирифтанд. баъди дастгир шуданам аз хонаи истиқоматӣ аз таги яхдон 2 килои ёфта гирифтам. ман моҳи августи 2023 бо Абдуллоев Зокир маслиҳат карда рафта аз Хушвақт Муҳаммадҷон ба суми 51,000 сомон маводи нашъадор гирифта ба Абдуллоев Зокир додам. дар идомаи коркардҳои оперативӣ аз ҷониби кормандони милитсия Шаҳрванд Саидов Ҷонибек низ дастгир карда шуд, ки номбурда ин миқдор воситаи нашъадорро аз Шаҳрванд Хушвақтов Маҳмадҷон соли таваллудаш 1979 сокини ноҳияи 5 ба соҳибияти худ қабул намудааст. аз ҷониби кормандони милитсия гумонбари дигари ин ҳалқаи ҷиноятӣ Шаҳрванд Хушвақтов Маҳмадҷон низ боздошт карда шуд. номбурда бошад воситаи нашъадорро бо сипориши бародараш Хушвақтов Саидакбар, ки дар хориҷи кишвар қарор дорад, аз писари холааш Ҳафизов Саидаслам соли таваллудаш 1991 сокини ноҳияи Рудакӣ қабул намудааст. гумонбаршаванда Ҳафизов Саидаслам маротибаи охирон 30 килограмм воситаи нашъадорро ба даст оварда ба дигар ҳаммаслакони худ ба фурӯш гузоштааст. аз ҷумла дар идомаи коркардҳои оперативӣ гумонбари дигари ин гурӯҳи нашъаҷалоб Шаҳрванд Шарипов Абдулло соли таваллудаш 1976 сокини ноҳияи Рудакӣ дастгир карда шуда, зимни кофтуков дар маҷмӯъ аз номбурда 23 килограмм воситаҳои нашъадори навъи ҳашиш дарёфту мусодира карда шуданд. бо сипориши Тағоян Сайдакбар ба ман занг зада Федератсияи Россия гуфт ки як борхалтаи ҳамора гир ба ҷо 30 кило ҳашишай. ман ҳамора гиртам ба ҷо кардам дар замини назди ҳавлигимон. баъди чанд қад ҳаст занг зад гуфт ки акай Абдулло бите 24 кило шуда ҳамин дода. ман аввалои моҳи сентябр аз
хисрбачан 24 кило ҳашишро гирифтам, ба хонаи худам овардам, ба ҷо кардам. Саҳнаи 24 сентябр Саид Аслам хисрбачан мара занг зад ки 3 кило ҳашишро гирифта биёр ба назди роҳи Калон. Ман 3 килограммро гирифта ба назди роҳи Калон рафтам. дар ҳамин ҳолат кормандони милитсия маро дастгир карданд. Кормандони милитсия қатъи ба хона омада 21 килограмми боқимондаи ҳамун маводи ҳашишро 21 килограммро аз хонам, аз даҳлези хонам гирифта доданд. ҳамин тариқ дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд ки роҳбарии ин гурӯҳи ҷиноятиро гумонбаршаванда Хушвақтов Саид Акрам бар уҳда дошта, номбурда айни замон дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор дорад. қобили зикр аст ки дар маҷмӯъ аз ин гурӯҳи муташаккили нашаҷалоб ба миқдори 25 килограмму 148 грамм воситаҳои нашадори навъи ҳашиш дарёфту мусодира карда шуда, пеши роҳи паҳншавии он гирифта шуд. айни замон нисбати ҳамаи дастгиршудагон тибқи талаботи моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. боз аз ошкорёбии ҷинояти дуздӣ хабар медиҳем. бисёр боиси таассуф аст ки наврасон даст ба ҷиноят зада маблағи ба даст овардаашонро дар марказҳои дилхушӣ сарф кардаву вақти пурқимати худро дар чунин ҷойҳо мегузаронанд. дар ноҳияи ҳамадонии вилояти Хатлон аз бемасъулиятии волидайн фарзандони ноболиғи онҳо даст ба ҷинояти дуздӣ задаанд ки милитсия онҳоро ғофилгир намуд. майёри милитсия Маҳҷабин Абдуллозода оиди ҷиноятҳои содирнамудаи онҳо гузориш омода кардааст. мардуми соҳибтамаддуни тоҷик ба таълиму тарбияи фарзанд аҳамияти махсус зоҳир намуда барои дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ва ҷавонмардиву ахлоқи ҳамида тарбия намудани фарзандони худ пайваста талош менамоянд. мутаассифона дар ҷомеаи имрӯза ҳастанд падару модароне ки нисбати таълиму тарбияи фарзандони хеш бепарвоӣ зоҳир менамоянд ва онҳо аз ин истифода карда даст ба ҷинояту ҷинояткорӣ мезананд. ноболиғ Наврӯзи Сулаймон бо як тан рафиқаш Абдуалимов Усмонҷон Комилҷонович ки айни замон дар Кофтгов қарор дорад, соли таваллудашон 2005 сокинони шаҳраки Москваи ноҳияи Ҳамадонӣ аз рӯи маслиҳати пешакӣ бо мақсади дуздӣ дохили манзили истиқоматии Шаҳрванд Раҳмонов Мадвалӣ сокини ноҳияи мазкур гардида, аз он ҷо $1400 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, 40,000 рубли русӣ, 7,900 сомонӣ пули нақд, як миқдор ҷавоҳироти тилогин арзишашон 58,000 сомонӣ ва инчунин ҷавоҳиротҳои нуқрагин аз қабили сиккаҳо тасарруф намуданд ки бо ин кирдорашон ба ҷабрдида ба маблағи 91,700 сомонӣ зарари калон расониданд. ҳамчунин шаби 6 августи соли 2023 тахминан соатҳои 1-2 шаб ноболиғон Қалуғов Сунатулло Файзимадович, Каримов Абдуалим Фарҳодович ва Алиев Самариддин Нуриддинович соли таваллудашон 2005 сокинони ноҳияи Ҳамадонӣ бо маслиҳати пешакӣ бо мақсади дуздӣ ба ҷамоати деҳоти қаҳрамони ноҳияи мазкур рафта пинҳонӣ дохили дукони гӯштфурӯшии Шаҳрванд Маҳмудов Абдулвадуд гардида, аз он ҷо як адад табаро гирифта ба мағозаи хӯроквории Шаҳрванд Шамсов Бахтовар ки дар шафати дукони гӯштфурӯшии мазкур қарор дошт, бо табари дар дасташон буда ғайриқонунӣ қулфи дари мағозаро шикаста, аз он ҷо $700 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, 13,000 сомонӣ пули нақд, як адад гӯшвори тилогин арзишаш 3,000 сомониро тасарруф карда аз ҷои ҳодиса ғайб мезананд ки бо ин кирдорашон ба Шаҳрванд Шамсов Бахтовар ба маблағи 24,700 сомонӣ зарари ҷиддӣ расониданд. ин гумонбарон ба қавли худро шахсони дар дуздӣ профессионал нишон дода барои ошкор нагардидани кирдори ҷиноятии худ аз дохили мағозаи мазкур як адад базаи хотиравӣ ва инчунин олоти ҷиноят яъне табаро ба канали обгузари дар наздашон қарор дошта партофта маблағҳои бо роҳи муфт ба даст овардаашонро дар дискаклубҳоу тарабхонаҳои гаронарзиш сарф намуданд. ноболиғон Наврӯзи Сулаймон, Абдуалимов Усмон, Қалуғов Сунатулло, Каримов Абдуалим ва Алиев Самариддин дар чанд лаҳзаи ҷиноят гунаҳгор дониста шуда, айни замон нисбаташон дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ бо моддаи 244 қисми 2 ва 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида
тафтишот идома дорад. дар ноҳияи масҷоҳи вилояти суғд ронандаи автомошинаи тамғаи Солярис Давлатзода соҳиб воситаи нақлиёти худро дар самти муқобил монда ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ халал расонидааст. ҳамзамон ба талаботи қонуни кормандони бозрасии давлати автомобилӣ итоат накарда воситаи нақлиёти худро қасдан ба ҳаракат даровардааст ва ба як нафар корманди бозрасии давлати автомобилӣ ки дар самти ҳаракати ӯ қарор дошт ҷароҳат расонида ҷои ҳодисаро тарк кардааст. оид ба боздошти ронандаи фирорӣ ва ҷалби он ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҳамкоронамон гузориш таҳия намуданд. фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ пеш аз ҳама барои пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ, танзими ҳаракат ҷиҳати таъмини бехатарӣ дар ҷодаҳои нақлиётгард нигаронида шуда, ҳамарӯза новобаста аз лаҳзаи боду ҳаво ё хатарнокӣ ба ҳаёту саломатӣ дар минтақаҳои ба онҳо вобаста шуда кормандони бозрасӣ фаъолият мебаранд. мутаассифона ба ин нигоҳ накарда, баъзе аз ронандагони воситаҳои нақлиёт қонуну қоидаҳои амалкунандаро сарфи назар ва талабу роҳнамоии кормандони бозрасии давлатии автомобилиро риоя накарда, дидаву дониста қоидаситезӣ менамоянд ё бо муносибати дағал шаъну шарафи хизматчии давлатиро паст мезананд. чунончи санаи 13 октябри соли 2023 тахминан соатҳои 10:25 дақиқа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Hyundai Solaris рақами қайди давлатӣ A878 XC790 Давлатзода соҳиб Искандар соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ вилояти Хатлон ҳангоми ҳаракат дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Масҷоҳи ноҳияи Масҷоҳ воситаи нақлиёташро дар самти муқобил гузошта ба дигар иштирокчиёни ҳаракатиро халал расонидааст. зимни аз тарафи нозирони хадамоти роҳбонӣ дидбонӣ шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Масҷоҳ ки дар асоси нақшаи тасдиқгардидаи шӯъба дар ҳудуди маҳаллаи зарафшони ҷамоати деҳоти Масҷоҳ хизматбарӣ менамуданд, талаб намудани ҳуҷҷатҳои ронандагӣ, ронанда соҳиб Давлатзода аз додани шаҳодатномаи ронандагӣ саркашӣ намуда, кӯшиши ҷои қоидавайронкуниро тарк намудан карда, қасдона нақлиётро ба ҳаракат дароварда, ба корманди бозрасии давлатии автомобилӣ сержанти милитсия Ҳамзазода Фаррухҷони Муҳаммадӣ ки дар самти ҳаракати ӯ қарор дошт, ҷароҳати ҷисмонӣ расонда, ҷои ҳодисаро тарк менамояд. дар натиҷа нозири бозрасии давлатии автомобилӣ ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта, бо кӯмаки атрофиён ба беморхона дастрас карда мешавад. گفت اونجا البته ندادم میتونم خپید های کردم که نمیدونم چند خم های کردم رفتید رفتم دیگه ترسیدم دیگه ندونستم چیکار کنم تمام دیدم تکور من کیردوی کردم پشیمونم مقصد من میگم همین رانندگو که من دون کردم بیسته نگریزه اینو من گریختم پشیمون شدم. дар идома ронанда соҳиб Давлатзода воситаи нақлиёташро дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Зарҳалоли шаҳри Зарафшан гузошта ба самти номаълум ғайб мезанад. танҳо баъди эълон намудани амалиёти боздошт ба кормандони милитсия муяссар гардид ки ронандаи фирориро дастгир намоянд. айни ҳол нисбати ронандаи қоидаситез чораҳои барои оғози парвандаи ҷиноятӣ андешта шуда истодааст. бори дигар ёддорас менамоем ки хизматбарии бозрасии давлатии автомобилӣ аз ҳар ҷиҳат ба манфиати ҷомеа аст. аз ин рӯ нодида гирифтани талаботи қонунии кормандони ин соҳаи мақомоти милитсия ва бадрафторӣ нисбати онҳо қобили қабул нест. ҳамватанони арҷуманд, дар охири барнома хоҳони онем ки ҳамеша дар ҷомеаи мо адолату амният пойдор бошад. тансияту хунобод бошед. хайр. иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. телефон барои маълумот 92 730 77 70.